آرون افشار. جانم باش نوشدارو بعد مرگ فایده نداره. جانم باش رخنمایان کن و این ماه شب تابانم باش. جانم باش داد از دل بیقرارت شدم ای فریاد از دل. صبر من رفته دگر برباد از دل. داد از دل داد از دل. ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. аз ҳаматон миннатдорам. иҷада торти тирамису тайёр кардем. Барои маҳсулотҳои дарунаш печения дар кураи 2 пачка махсус барои торти тирамису ҳасте. Сливки 33%, сахарная пудра, творожный сыр. Творожный сыр 200 грамм, сахарная пудра 200 грамм, дар кураи сливки ним литр. иҷада ҳози креми торта тайёр кардем. Да косачаи миксер ним литр сливки хунукак ай холодильник гирифтуму андохтум. Ба 200 грамм сахарная пудра андохтуму миксер мекунем. То сахчави сливки миксера намекушем. ана иҷада боша кофе тайёр кардем. Барои ҳамин печенакҳоя тар карда мондан. 1 стакан обда 2 қошуқ кофе андохта алараш мекунем. аввал 1 стакан оба рехтум ки ками кад, бо ним стакан дигар рехтум. обши 1 стакан рафта ками ҳози 2 пачка печен гирифтагиём барои торт. 1 пачкаша истифода кардам тамом. Ним пачкаи дигар зиёдӣ кад. инам хел кремон тайёр шуд. Сахта ки хушрушдагия. ҳами сливки вақти миксер заданда то сахчавиша миксера накушен, сахта ки хушру мешавад. баъзе одама мегӯянд ки сливки мезанем сахт намешавад, значит кам миксер мекунем. баъд инами печенакҳоя ҳамаша гирифта инам хе кофе да тар кардаю да формочка мондан мегирем. инам хел якум қабатушда печения мондум, ай болош крем шакидам. дуюм қабатушда бо ҳам хе печенакҳоя да кофе тар карда мондан мегирем. обши 1 пачка рафтак. крема 2 тақсим мекунем. як қисмша инам хе якум қабатушда, дуюм қисмша дуюм қабатушда мешакем. креми ширина ки ба мазза шудагия. инам хел крема хушро ҳавор мекунем. баъд вилка катинам хели узоре мекунем. чӣ хел ки хитонда маъқул боша. болои торда корица ё ин ки какао мепошем. ма ози корица истифода кардам. баъд какаоям ки кунем талхак намешава, ба маззаи хушру меша. крем ширинакай и корица камтарак маззаи талхак дора, ба мазза меша. ягодка кати украшать мекунем. голубика.
инам хел торти тирамису тайёр шудак. Да холодильник 2 ё 3 соат мемоне меиста. Хушро аки питаца кадак ба торта майда мекунем. дӯстони азизи ман, апаҷонои хоҳарҷонои ман, иҷодаи ширкати Фаберлика барои шумо тавсия додастам. Кадомитон кор карданӣ бошен ё ки ягон маҳсулоти ҳами фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, инами рӯи экранда номер мондагӣ марҳамат нависен. Бо силкашонам дар якум комментария мемонам, силкаи WhatsApp группа ҳастай. Метунен дароен. Баъд духтаро кадоме ки регистратсия када да 2000 рубл харидорӣ куна, духи, гел, дезик падарка мебиёя. Ё ин ки ини духию дезики мурскоиша мегирен. Кадомиш подвибр да, кадомиша хоҳен ҳавая. Бо ба ғайр аз регистратсияи кадагитон падарка мондагия, ини ҷа блендер ҳастай, сковородка, кушон, духи ҳастай. Кадоме ки 50 балл мезана, ҳавайда инам хали розыгрышо кадагия, падарка метиятуна. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, дар ҳамин ширкати Фаберлик занҳои тоҷики хидмон кор карда, соҳиби хона, мошин, соҳиби ҳамаи чиз шудагиян. Шумо ҳам метонед, дӯстони азизам, баъд агар ки кор карданӣ бошен, регистратсия мекунатуна. Ё ин ки ягон маҳсулотша заказ карданӣ бошен, заказ мекуна, адресотонда бо падаркаям равон мекунатуна, мегирен. Дар якум комментария ссилка номери телефоншона закрепить када мемонам, марҳамат нависен. Дар комментария якта хоҳарҷон савол додае ки апа чӣ намуди кондитсионерҳои шумо истифода мекунед ами либосотонда? Ина аз ҳамино хоҳарҷони ман ягон хеле бренд истифода намекунам. Инам хеле ай магазини лента гирифтагӣ. Ба якта дигар хоҳарак бо савол додагия ки деготуна ба чӣ мешавен ки паста, яъни деготон тоза ки хушрӯяй. Айнами средстваи Фаберлик истифода мекунам хоҳарҷони ман. Тарзи шуштани дег амоди камтарак мефаҳмонамта. Инами деги холия мегирӣ, рӯи пилтада мемонӣ, камтарак ҷӯшак мешава. Баъд даруни умывальник дамонда инами средстваи Фаберлика мерезию, губка ё ин ки шоткача кати ҳамаи ҷоакошда ҳавор мекунӣ. Ягон 5 минут мемонӣ меиста. Ҳамаи чиркушам хахташ меброра, кафк мекуна. Баъд губкая гирифта тоза када мешаки, мешувиша, тоза ки хушрӯ мешава. Ҳар як боре ки хӯрок тайёр мекунӣ, ҳамихалӣ кун, дегут вобша безеб намеша. Абетида барои кӯдакҳо картошка бирён тайёр кардем. Ҳами фикр мекунам хӯроки дӯстдоштаи ҳамаи ҳами кӯдакҳо картошка бирёнай. ана иҷада боша закази кадаги мо аз нишон метиёмтуна. И пасдоя гоҳташа чандбори истифода кадагимуна ки нав нишон додестам. Айвал брису озон гирифтам. Пасдоякҳои хуш рӯҳаки необычный. Тарелка гирифтам. Хайно кувшинча, миска, ба и корзинача барои либосакҳои Мақсудҷон. Инамин буд хариди ман. иҷа барои Мақсудҷон меваги майда кадагиу манго. Ҳар саҳари ами баъди завтракуш 1 соат бадуш ягон намуд меваги майда карда метиёмша. Себ, банан ё ин ки манго. иҷада боша завтраки полезнаи тайёр кардам. Хлеба бурида, болошда руккола мондам, авокадо майда карда мондам, айболош приправа. Баъд иҷада кофе кардам шуна, батончики гирифтам, ҳои завтрак мекунанд. Завтраки полезный. ана иҷа худамда кофе кардагиам, баъд пирожок гирифтам, ҳои завтрак мекунам. ана ин боша хӯроки парҳезӣ, правильное питание мешава. Баклажан, кати куриная грудка, ҳардуша дастаи пазак пухтагиам, болошда приправа, гречкая боша ҷӯшондагиам.
баъд салати свежӣ тайёр кардам. гулакҳои чангакуша ҳамаша тоза када шуштум, об додум, бо абрат нада пеш треза ҷо када мондум. Шаварум продуктагирӣ рафтагӣ буданд, баъд ҳамин да 1 моҳ 1 бор 2 бор продуктада мераванд. Баъдам хел шашлик гирифтен омадем. Абетида авхот накардум, шашлик хӯрдем. самбусаи дегдонӣ овардем. инош бо дигаррӯзай абетида барои шаваром стейк тайёр кардум, салати свежӣ кадумшона ҳозӣ абед мекунанд. барои кӯдакаком либосгирӣ омадам. иҷа магазини вайкикиай. либосакуша бо камтаракӣ наворкардагим тамошо кунем. ана иҷа ҳар хела шапкачаако дошта, трусича, наскича, ана иҷа либосакои барои ниничаако, пасудаакоша наворкардагиам. ҳамаи качестваи либосош беҳтаринай. ай Глория джинса мегирам бисёр вақт. Глорияям нағзай. Инҷа доска доштай. Пасудош наки камакак. инам хел харид кардам, омадам хона. ҳозир нишон метиҳам тона ки чӣ гирифтам. ана и дута свитерчае барои Мақсудҷон гирифтам, иш барои Иброҳимҷонай, дута барои Иброҳим гирифтагиам. ана и худи боша ай ки Шаҳрибоно розовый, хеш подушка барои самолёт. баъд ини халичи брюкча гирифтам барои Мақсудҷон. хабо чанд чиз дига гирифтагиам ва ёша нишон надодам. ҳамин чизое ки лозим буд ҳамёша навор кардам. шлёпка барои таҳораткунӣ ванада. ана ин буд хариди ман аз магазини вайкики. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, кадометонда ки хонаи фурӯшӣ, хонаи заминӣ дар кор боша, инами номерода нависен. и якта апаҷон хоҳиш карданд ки ҳамин реклама кун, ягон кас дар кор боша, хай занг занен, бо даҳамун ватсап сурату видеоша мепартоянд. замин 6 сотиқ буда ё квадрати хона 90. наки хай суратоша равон кадан хушрӯҳак буд. и ҳавлии фурӯшӣ дар Московская област, город Балашиха қарор дорад. хабо маълумоти пурраи айхчон занг занен, пурсен дӯстони азизам. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. хайр, то навори оянда. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша.